Худо Суҳайлҷона куша пир кунад, ҳамаи хона тӯи хона шава. Гузаштагои мо ва шуморо Худо раҳмат кунад, тӯи болои тӯй шава. Мусофироне ки дар ин тӯй ҳузур надоранд, дар шаҳр Россиян, соғ рафтан, саломат биёнд. Худо кушоиш куртия. Омин. Тани саҳат, дили беғам. Ҷазакаллоҳ хайран касиро. Омин. Аллоҳу акбар. Хуш омадед. Ҳамин охир нака. Хайрдинҷон, мана ямин истар бин яминут. Мана ҳамин рӯза орзу мекардем, Хайрдинҷон. Мана Худованд дар тӯи суннатӣ нашид, дар тӯи зангирӣ шида. Чӣ гуфтанӣ? Дар тӯи бачаҳакошон бехизмат. Бачаҳои Суҳайл. Саломат бошед. Эй баландахтар, Худоят умри ҷовидон диҳад. Он чи аз пирӯзӣ дар он аст, бигзор он диҳад. Ман натонам давлати уқбон нишон додан ба дӯст, то инони умр дар дастат нон диҳад. Эй муборак рӯз, ҳар рӯзат ба коми дӯстон, ҳақ таоло аз наими охират тавон диҳад. Ман як чиз бигӯм, устод, ҳамин шоҳ арӯси ҳозир ки тӯй доранд, ин шоҳ арӯс хуштон наметавон бовар кард. Як қарса ба худ ҳамин шоҳ арӯс бизанем. Ба дидори чугарми модарон дунё намеарзад, ба ҳар як аллаҳои модарон дунё намеарзад. Биёвард бар ҷаҳон фирдавсиву саъдиву пайғамбар, ба гарди хоки пои модарон дунё намеарзад. Ба ифтихори очаҷон як қарсак, Суҳайлҷони азиз. Ҳамин аввал мегуфтанд ки мардуми Ёвон қофиябозай, бовар ки и апама хурсанд шабин. Давраи ҷавонӣ овардам, акай Хайрна подружка кадеста. Худо ҳар вақт то қиёмата подружка бошед, зинда бошед. Худо нигаҳбон, тӯй болои тӯй шава. Суҳайлҷон, иҷа биё. И як ай мухлису ашади май, бовар када. И Суҳайлҷон ай кӯдакӣ дӯст медошт. Ҳамин занг зад ки бовар ки бобоё ҷия бора ки тӯи моро ба тамоми санад ҳамин баъзун бозӣ мо гузарондагӣ ба ту маъқул шид. Иншаллоҳ. Аз зинда бош. Ҳамин хурсандӣ, ҳамин хурсандӣ мо ки мо ай ба хурсандӣ ҳамин Душанбе бирем ки ҳамин бача ай мо миннатдорад. Эй мардуми бедор, панотон ба Худо, то дидани дидор панотон ба Худо, то субҳи дигар Худо бувад ёри шумо, Қуръон ҳама дам бувад мададгори шумо. Эй мардуми зебоманзараи Ёвон, тамоми меҳмонон, панотон ба Худо, то дидани дидор панотон ба Худо. Саломат бошед.